داری دل میکنی پا روی عهدم بذارم که بگم باشه برو، من دیگه دوست ندارم. میدونم عشق کس دیگه ای تو چشماته، اون که زجرم میده این سکوت رو لباته. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, ами бародар ҳамаи ҳуҷҷатҳоша гум кард, патент, миграсионка, паспорт, полни ҳуҷҷатҳоша гум кардагиай дар город Одинцова, дар шаҳри Одинцова мукофот дора. кадоми биёбаш 5000 рубли урусӣ шояд дар дасти шумо бошад. хай далши қиссаро гӯш мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои соев. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. дӯстони азиз, агар барои шумо билети арзон дар кор бошад, ҳатман дар номрое ки болои экран мебинед, имо, ватсап, вайбери мо ҳастай метавонед нависед. мо барои шумо билети арзон пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, як қиссаро барои шумо қироат мекунем ки ай ҳаёти ягон инсон нест. барои мо ягон кас пешниҳод накардай. дар комментарияи мо нанависен ки ин дурӯғ аст, ин фиреб аст, ин ягон чизи дигар. просто мехоҳам ки ба қадри якдигар расен, ҳамеша дӯстдори якдигар бошен, ҳурмати якдигарро донен. ба ҳамон хотир мехоҳам як қиссаро пешниҳоди шумо гардонам. қисса чунин: духтаре бо хаёли худаш ба занги дӯстдоштааш барои ба қадраш расиданаш ҷавоб надод. лекин вай хато кардагиашро, як умр аз худаш дур кардани дӯстдоштаашро намедонист. аз пушти ғурур бошад ё ин ки аз пушти манманӣ бошад, ба занги вай ҷавоб надод. аммо бача ба духтар баъди садамаи нақлиёт занг мезад барои гуфтани рози охирин, барои шунидани овози дӯстдошта. охирон бор абадӣ дӯст доштанашро гуфтанӣ буд. аммо сад афсӯс ки духтар телефонашро набардошт. аз байн 1.5 соат гузашт, боз аз телефони писар ба духтар занг омад. духтар нозкунон телефонашро бардошт, аммо аз телефон овози дӯстдоштааш неву овози як зан меомад. духтар ҳайрон овозҳои занро шунавиду дар охир тамоми аъзои баданашро ях кард. аз чашмонаш ашк беист мечакид. вай охир имкони шунавидани овози дӯстдоштаашро аз даст дод. акнун дӯстдоштаи вай дар қайди ҳаёт дигар нест. бозиҳои тақдирро, шӯхиҳои тақрирро мо намедонем, наметавонем донист. имрӯз ҳастем, пагоҳ бошад шояд ки нестем. ба қадри наздикон дар вақти зинда буданашон расем. охир бе ҷангу ҷанҷол ҳам зиндагӣ карда мешавад. илова бар он, ба шумо қатъи назар ки набошад ҳам ҳаракат кунед ки ҷавоб диҳед. ин шояд ба шумо аз ягон нафари азизатон охирон занг аст. инро аз аллоҳ дигар кас намедонад. дӯстони азиз, ин қиссаи камакаки тарбиявии моам ба поён расид. сарбаланду фирӯзу хонаобод бошен. ҷой бошен. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. боқӣ